хоҳари азизи мо Мижгонаи Мирзо бо ҳамсарашон блогер шудеду масалан аз оилатон ҷудо шудед? ҳаргиз барои пул шуда марди бегона шавҳари худам намегӯям. аз ҷониби ҳамсаратон чӣ? ҳечат кремин нагӯям. Гӯям нагӯям бас сабабаша. Ино мана аз саҳна гирифтагӣ барои ҳамин. iPhone 16 ба туфайли ҳамин блогерӣ Ба ҷои ин хел гап задан телефони дуруст гирид немӣ. чанд қадар аз назар гузаронӣ, яъне просмотр мешавад сторисатон? охирон сторисе ки ҳозир ман мондам 3-4 миллион. фақат росташро гӯед ки ҳамин Ба ин саволтон ман ҷавоб дода наметавонам. ҳамин тӯли 8 соле ки мо оиладор ҳастем, Не аку инаш дурӯғ нашавад. Мумкин аст ман ҷавоб диҳам ин савол ба ҳамдигар халал намерасондагӣ. мо соли 2024-ро бо як барнома, бо як суҳбат ва бо як симо ҷамъбаст карда будем. Агар ёдатон бошад, дар анҷоми соли 2024 як барномаеро манзур намуда будем ки воқеан ҳам токунун маст дар YouTube бисёр нафарон тамошо карданд ва то манзур намудан бисёр нафарон дархост мекарданд. ҳозир ёдатон меорем ки кадом барнома буд, кадом суҳбат буд. дар соли 2025 мабодо боз имконият мешавад ки дар суҳбати мо бошед. Хай дар насиб бошад мешавад, барои чӣ не? ҳамин суҳбат буд бо ҳамин симое ки аксар нафарон дӯсташ медоранд. мо такроран даъват кардем бо гузашти чанд моҳ. имрӯз худашон танҳо нестанд, хушбахтона дар паҳлӯи мо бо ҳамсари меҳрубонашон Фарзон Машарипов ва Мижгонаи Мирзо. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед. Аз дидори шумо бозам шодем. албатта мо ҳам хурсанд. дар ин суҳбати мо шумо аввалин нафароне ҳастед ки якҷоягӣ ҳузур доред, яъне зану шавҳар дар суҳбати мо хурсанд. Ташаккур. Монис. ду мусоҳиб бо як журналист. агар иштибоҳ накунам, дар ҳаёти шумо, зиндагии шумо, рӯзгори шумо барои шумо ҳам бори аввалан? ҳамихел дуруст. мо як бор як шогирдам ҳамихел гузориш таҳия кардагӣ буд, лекин асосан дар бораи касбу кори ҳамсарам буд. ман фақат назар додагӣ ҳастам, аммо якҷоя суҳбат ё мусоҳиба ё ба ин шакл набуд. Фарзонака, ман медонам ки ҳамин дар ҳаёт, зиндагӣ ва кору фаъолияти шумо маҷбур мекунад ки фақат савол диҳед. имрӯз ҷавоб додан ба саволҳо чӣ гуна мешавад? дуруст. ман ҳамина ҳозир пеш аз ҳамин саволу ҷавоби шумо мегуфтанӣ будам ки ман аввалин бор аст ки ба саволҳои ҳамкасбам ҷавоб метиҳам. то ин лаҳза фақат мо савол медодем, ба гуфти гапҳо ҳамсӯҳбатамонро ба ҳар гуна ҳолатҳо дучор мекардем. саломат бошед. ман мехостам андаке пурсон шавам аз ҳамон барномае ки мо бо шумо манзури омма намудем. атрофиён чӣ гуфтанд, чӣ хулоса барорӣ карданд? ягон нафар ягон чӣ гуфтанд баъди ҳамон барнома ба шумо? албатта ҳамаи кор натиҷаи худро дорад. баъд аз барномаи шумо аксарият он нафароне ки мутаассифона гӯям беморанд, аксарияти онҳо баромаданд, занг заданд. мана мо аз барномаи маҳмудхон дидем шумоя аз шумо оиди анамин беморӣ пурсон мешуданӣ. масалан фарзандам ҳамихе бемор, як нафар гуфтанд зани аком ҳамихе бемор. аксарияти онҳо оиди анамин беморӣ пурсон шуданд. ва баъд аз барномаи шумо боз нахстар фаҳмиданд ки мо ба блогерӣ рӯй овардаем, ба ҳамчун рекламщик моро бо хубтар шинохтанд. таблиғгара? бале, таблиғгар. гуфтанд ки мо хеле шуморо ҷустуҷӯ мекардему, аз ҳамон YouTube аз барномаи Маҳмудхон пайдо кардем, хушҳол шудаем, гуфта чанд нафар баромаданд. дуруст. ҳамин тӯли 8 соле ки мо оиладор ҳастем, буданд нафароне ки хай тӯли ин солҳо масалан нав ба нав ҳамин оиладор шудаи мо мефаҳманду масалан ба мо занг мезананд ё паём менависанд. яке ин барномаи шумо сабаб шуд ки бо бисёриҳо фаҳмидам. ҳатто баъзе ҳамкорони ман, дӯстони ман намедонистанд ки мо оиладор ҳастем. оилаи ман ки буданаша намедонистанд. бисёриҳо ҳамин чизро ба ман гуфтанд. берун аз Тоҷикистон аз чанд давлатҳо занг заданд, гуфтанд ки оилаи шуморо мо шинохтем, намедонистем. хай суханҳои хуб гуфтанд ва дар маҷмӯъ гуфтанд мумкин аст ки як аҳамияти мусбӣ гирифта, аҳамияти позитивӣ гирифта ин барномаи шумо. баъди дидани ҳар дуятон дар як барнома дар як ҷо
иқрор мешаванд, боварии комил ҳосил мекунанд ки ҳаққони ҳардушон зами шавҳар боз будия. мепурсанд ки ҳаққони оилаи шумо фалон нафарми? Як аҷоиб савол аст. Мегӯянд ки дар ҳақиқат шавҳари шумо Фарзон Муҳаммадӣ аст? Гуфта мепурсанд. Ман мегӯям хай дар Инстаграм шавҳар дигару дар оила шавҳар дигар неку мегӯям. давоми 1 сол аст ки дар саҳифаи Инстаграм хеле фаъол ҳастед. Агар дигарҳо хафа нашаванд, гуфта метавонам ки давоми 1 сол чанд нафароe ки қаблан фаъол буданд, онҳоро гузаронидед. Ин барои худатон ҳам масалан маълум аст? Рости эътибор надодиам. Рости гап. ин аз он хотире ки алон дар хуҷанд рақобатчӣ надоред, ё ин ки як навигарӣ шумо ҷорӣ кардед ки қаблан набуд? Рости мақсади ман ҳамин ба занон фаҳмондан, ба занон ҳамин чиза бурда расонидан буд ки ба ғайр аз он ки шумо зани хона бошед, шумо метавонед ҳамчунин бо рушди шахсӣ масалан бо ҳамин чизо машғул шуда метавонед. Хушбахтона имрӯз ман бо боварӣ комил гуфта метавонам ки ман ҳамин чиза бурда расонида тавонистам, чунки чанд нафар занҳо баромаданд ки ҳамин видеои шумои мебинам, ман мотиватсия мегирам. Яъне гуфтанд ки ба ғайр аз он ки фақат фарзанду оилаю кори хона гӯям, ман бо худама рушд карда истодаам. Масалан китоб мехонам гуфтанд, масалан фитнес меравам, зал меравам гуфтанд. Оиди рақобат ман ҳаминро мегӯям ки умуман ман аспе кофтукоби ягон дигар шахсиятон нестам. Бо кори худам машғул, бо кори худам банд, ҳатто вақтам надорам. Агар вақтам изофагӣ кунад, албатта ки бо оилам онро сарф мекунам. Барои ҳамин ба ин саволтон ман ҷавоб дода наметавонам, чун рақобат ин худаш як калимаест ки худи шахс худша нороҳат ҳис мекунад. Рости гап дар ман, акун дигарона намедонам. агар як каме қадаме пештар монем дар бораи ҳамин фаъолияти блогерӣ ман ки ҳамсарам чанд моҳи пеш оғоз кард расман, ба ин ҷода қадам ниҳоданаш гуфтан мумкин аст ки шӯхӣ ба шӯхӣ шурӯъ шудагӣ аст. ҳамаш аз он сар шуд ки масалан манам ба ғайр аз сӯжаҳое ки ба гуфти шумо омода мекунам, гузоришҳое ки ба ҷои корам ҳамчун рӯзноманигор, хабарнигор омода мекунам, ман тасмим гирифтам ки гоҳ-гоҳ масалан ҳамин шеърҳое ки бароям маъқул аст хонам ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузорам. ва вақте ки масалан ман хеле фаъол шудам, ин албатта як инстинкти занона мегӯям, як ҳисси занона, ҳамин чиз боис шудагӣ аст ки баин ба ҳамсарам ин ҳам як саҳифаи худашро дар Инстаграм кушояд. Масалан мо маслиҳат кардем дар Фейсбук бошад ё дар дигар ҷо, хеле ба хулосае омадем ки як Инстаграм ба ҳамин хеле як саҳифаи шахсии худашро кушояд, ҳам барои худаш. Масалан мақсади таблиғгарӣ ё ба ягон ширкат кор кардан ин хел чизо набуд. Дар аввал ин хел набуд, дуруст. Контенти оилавӣ кардан. Бале. дар бораи ҳамин маводҳои охирон, яъне постҳои охирон дар Инстаграм гӯем, береклама ягон чи ҷо нашуд осан? Ҳамин хел мегӯед береклама мегӯеду, лекин ҳар як мана шумо худатонам ҳамин чизо кади сару кор доред, як видео мекунам гӯед, албатта ки вай харҷу чиқими худаша дорад. Бе спонсор албатта ки намешавад. Барои ҳамин мо ҳамчун спонсор нею, масалан як ҳамун маҳсулоти ягон ширката мегирем, реклама мекунем, онҳо спонсорӣ мекунанд, мо ана ҳамун видеое пеш мебарем. Ва агар шумо гӯед ки ин фақат реклама рафта истодааст дар видеоҳо, дар постҳои охирон, агар фақат реклама мебуд, мо фақат дар бораи ана ҳамун мавод, дар бораи ана ҳамун маҳсулот гап мезадем. Мо як видео карда истодаем ки ҳам ҷиҳати тарбиявӣ дошта бошаду, ҳам сарфу харҷа мо аз спонсор. Бале. Умуман контенти мо оилавӣ аст. Агар шумо дар лентаи ман тахмин карда бошед, дар давоми 4-5 видео ҳатман видеои оилавӣ ё ки суратҳои оилавӣ ҳаст. Дар оила хушбахт будан тамоман дигар маънӣ дорад. Маслан ман намегӯям инро ки шавҳарат тиран бошад, сабр кун, гап инанда не. Маслан ҳастанд нафароне ки фақат озодӣ мехоҳанд.
танҳо озодӣ, касе контрол накунад, ба касе хизмат накунанд. Ин ба ягон кас дахолат надорад. Ин суханҳои ман ба шахсияти касе ман расидан намехоҳам. Ин фикри шахсии ман аст ва ҳамчунин қадри оила дар ҷомеаи ҳозира. Чунки чӣ қадр оила вайрон шудан гирад, ҳамин қадр бесару сомонӣ шудан мегирад. Фарзандои тарбияш вайрон шудан мегирад. агар бобати сохтани маводҳо ҳарф занед, сценарио кӣ менависад? худам. Шабо масалан ман кӯдики майда дорам, 4 сол мана худатон медонед. Шабо масалан як хо меравонамо, худам даромада му сценариҳое менависам шабо, чунки асосан эҷодкор дар нисфи шаби илҳомаш мебиёяд. Менависам ва ҳатман масалан дар давоми навиштанам мегӯям ки фарзон анаминша анамихек мекунам. Пурра нишон намедиҳаму, лекин шинос мекунам. Пурра набошадам, лекин ба ҳар ҳол аз назар мегузаронам. Лекин пурра не, ҳама вақт не, чунки ин касам одами кор ҳастанд, ин касам мақолаашона фақат шабба менависанд. Дута эҷодкор барои ҳамин ба ҳамдигар халал намерасондагӣ. ҳамеша лаҳзаи оромӣ, лаҳзае ки фарз кунем бисёр телефон нашавад ба мо, ё фарз кунем ки дар гирду атрофи мо оромӣ бошад. барои эҷодкорам ҳамин лаҳза хеле хуб аст. баъди ҷой кардан ба сомона шудааст ҳолатое ки чӣ ба ҳамин қисмаша ҳамин хел кардӣ, бояд ин хел намешуд, ё ҳаминҷаш изофагӣ, ҳамин хел суханҳо шуд? пешниҳодо мешаванд ки масалан ин дафъа дар бораи мана ин чиз кунед, ё ки ҳаёти мана рилз кунед, лекин то ба дараҷае наомадааст ки скорректировка кунед. ин хел ҳолатон нашудааст. аз ҷониби ҳамсаратон чӣ? чӣ ба инҷо хел кардӣ? аз ҷониби ҳамсарам ягон бор шудагӣ буд баъзан мешавад, агар масалан ман дар ҳамин саргарми корҳои худам бошам, шояд надидагӣ бошам, фақат дар зеҳни моан, хонаводаи моан ҳамин гапи одамо масалан ҳамина монди хай на аз ин масалан ҳамон сценария шояд хеле мувофиқ бошад, вай бошад, лекин ако одамо ина бинад чӣ фикр мекунад? Масалан ҳамин навори, яке аз навораи охиринаш ҳамин аст ки масалан дар бораи ҷудошавии оила аст. Масалан мардуми мо ҳамин чиза рост фикр мекунанд. рост фикр мекунанд ки шумо блогер шудеду масалан аз оилатон ҷудо шудед. масалан худаш ба савол доданаш, ё ман ба занг зидана шумо мумкин аст. ҳоли занг назадиянду ҳамин хеле мумкин аст. баъди ин барнома аниқ занг намезанам. хотирашон ҷамъ мешавад. бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон International аст. اقدام از ایمان تخفیف کلام با کارت انتقال و همیمان انتقال دهد مبلغتان را توفه ها باشد بهر شما یا انتقال دهد 500 سامانی صاحب شب شما بعیدی توفه ما 20,000 سامانی سه تا ماشینی الکترونی اقدام پردنок 2025 ادامه دارد. انتقال پولیро аз Имон International қабул намоед. барои ҳар як 500 сомони интиқол соҳиби як айди рақам гардед ва соҳиби яке аз мошинҳои электронии BYD еду шавед. инчунин мукофотҳои пулии ҳар моҳаро аз даст надиҳед. Имон International дӯсти молиявии шумо. як савол ҳамеша мешавад барои ман, барои масалан хонаводаи мо, хоҳарам, ҳар касе ки масалан дар оилаи мо ҳаст, савол мешавад ки чаро ба масалан ҳамсаратонро ба блогерӣ иҷозат додед ё масалан баъди ин қадар сол чӯ барвақттар иҷозат надодеду? онҳо фикр мекунанд ки ино мана аз саҳна гирифтагӣ. барои ҳамин баъзеҳо фикр мекунанд ки бисёриҳо фикр мекунанд ки ман сабаб шудаастам ки ҳамсари ман аз саҳна дур шудагӣ аст, лекин ин азан аввал ин фикри худаш будагӣ, баъд ман оно истиқбол кардагӣ, яъне ки хуб пазируфтагӣ. масалан блогерӣ ба мо чӣ хеле гуфтем, як ҳамту худи ба худ шуд. ин асlan ин як кори расмие набуд ки масалан ман бояд вай иҷозат медодам ё мо масалан бояд солҳои зиёд фикр мекардем. ин хел чиз набуд. ин яке худи ба худ буд. дар чанд роликҳо мо ҳардуатонро дидем, минбаъд дурудароз мебинем ё ин ки чунки баъзе блогерҳои ман медонам ки агар образи ҳамсар лозим шавад, агар
онҳо боз истифода мебаранд аз ҳамкасбонашон. дар шумо чӣ? фақат ҳамсаратон ё ин ки истифода мешаванд дигар ҳамкасбонатон? не, ҳаргиз ин хел намешавад, чунки ман дар яке аз комментариҳо ҷавоб додагӣ будам, ки як кас навистанд, ки ино дар ҳақиқат Фарзон Муҳаммадии шавҳари шумоми ё фақат барои рекламаме? Ман анамуҷо ҷавоб додам, ки ман ҳаргиз барои пул шуда марди бегона шавҳари худам намегӯям гуфта. ана ҳамин ҷавобам то қадри имкон риоя мекунам, чунки ман шавҳар дорам. Ман шавҳар дорам, шавҳари худам ҳастам, одаме ки дар ҷамъият, дар шабакаҳои иҷтимоӣ худашон фаъол аст. Ман ниёз ба мардони бегона надорам. Агар лозим шуд ва он видеоҳое ки бо ҳам мо нақш бозӣ кардаем, ин бо хоҳиши ман буд. Ман аз сабаби он ки бо шавҳар мо бозӣ кардемо дар кору, ман шавҳари худама илтимос кардагӣ. ва ҳозир сценариҳои ман нависта истодам, ки дар он нақши шавҳар он қадар ҳам муҳим нест, яъне ки дар он нақши шавҳар дар кор нест. Масалан, келину хушдоманд, духтару модар, анами хел сценариҳои ман ҳозир нависта истодам. Лекин агар шавҳар дар кор шавад, ман шавҳари худам кити бозӣ мекунам, бо дигар нафар не. то ҷое ки ман медонам дар ҳаёт, дар пеши кадр Фарзон Муҳаммадӣ инсони ҷиддӣ ҳастанд. ҳамин чанд дубл шуд? фақат росташро гӯед, ки ҳамин он саҳнае ки бояд бозӣ кунанд ё як чиро бояд дар пеши кадр гӯянд, чанд дубл гирифтед? Ин кас одатан ҷиддӣ нестанд. Одатан дар хона бисёр шӯх ҳастанд, бисёр бо фарзандонам бисёр бозӣ мекунанд, на он қадар ҷиддӣ ҳастанд. хай ҳозир ҷиддӣ шидегию дар ҳақиқат ҳамин хел бисёр дубл намешад, чунки мо фақат дар доираи оилаи худамо ку наворгирӣ, он вақт озодтар ҳастанд. вақте ки бо дигарон мебинам, лекин дар он ҷо хеле ҷиддӣ ҳастам. дуруст, ман дар ҳамин ҳаёти шахсӣ назар ба оне ки ин дар ҳамун роликҳо хеле одами позитивӣ, ман баръакси хел ҳастам. лекин шояд ҳамин кори ман ё шояд ба он касбе ки ман машғул ҳастам, он камтар ҷиддията талаб мекунад, ё шояд симои ман ҳамин хел аст, ки бисёриҳо масалан дар кӯча мебинанд, шумо ман фикр кардам рафта салом кунам ё надиҳам мегӯянд. Ман ботинан тамоман дигар инсон ҳастам, зоҳиран тамоман дигар. ман як одами позитивӣ, ҳамеша бо фикри мусбат. як наворатонро дидам, ки ҳамроҳ дар тӯй будед. ин аз он далолат медиҳад, ки минбаъд ҳарду ба ҳайси баранда ширкат мекунед? Не, вай тӯи ҷиянам буд. Аввам албатта ки хоҳиш карданд, ки аввал Фарзона ҳамчун баранда хостанд, ки ҳамин кас баранда шаванд. Баъд гуфтанд, ки бо бисёр хуб мешуд агар бо забони русӣ ягон нафар зан паҳлӯтон бошад. ман ки рашкӣ нестам, тамоман рашк намекунам. Барои ҳамин намондам, ки бо дигар зан баромад кунам. як шумо тӯи нағз гузарад гуфтагидӣ? Ман гуфтам, ки аваҷон мехоҳед ман тӯятон баравам? Гуфтам, барои чӣ не? Ту хори хӯрдӣ, ман барои чӣ не? Ту ина калон кардагӣ? Ман гуфтам, набошад. Гуфтам, зани бегонаи паҳлӯи Фарзона намонед, гуфтам. баъд хай гузарондем ҳамроҳ. Ин танҳо дар ҳамун тӯи ҷиянам буд. Ин ягон ба ҳамкорӣ ягон далолат намедиҳад аз ҳамкорӣ. агар фармоишҳо шавад ҳам Не, қабул нест? не, ба ман худро ба ҳайси барандагӣ дида наметавонам, чунки ин касби ман нест. Гарчанде озодона сухан кунам ҳам, лекин баранда шуда наметавонам. хай шояд ягон кушодашавӣ, ягон толорҳо бошад, ё ягон умуман маросими кушодашавӣ бошад, хай шояд як муддат бошуда, лекин дар тӯю маъракаҳо, дар ин хел зиёфатҳо наметавонам. хуб, дар умум гӯем, агар ҳозир ҳамин даромаде ки аз Инстаграм ба даст омада истодааст, ман дар назар дорам даромади молиявӣ, бе кӯмаки Фарзон Муҳаммадӣ зиндагиро пеш бурда мешавад?
дадаш дигар пулатон маба дар кор негуфта метонед мен? ҳаргиз не. 100 миллион доллар кор кунама, ҳаргиз ман дешаварам ягон кор карда наметавонам, чунки ҳозир оиди ҷиддӣ сухан кардему. Анаминҷа як чиз бояд қайд кунам, ки дар вақти тарбия, дар вақти иҷозат гирифтан, дар вақти ягон кора пурра масъалаи ҳал кардан, шавҳарам хеле ҷиддиянд дар масъалаи тарбияи фарзандон. Фарзандонам бе иҷозати падараш ба ягон ҷо намеравад, ман низ бе иҷозати падараш ягон ҷо намемонам. Ман умуман намегӯям, ки ман фалон қадар пул кор мекунам, бе шумо ҳисобма меёвам. Ин хатост. Чунки ҳама медонад, ки на танҳо дар ҷомеаи мо умуман ҳама медонад, ки сарпарасти оила мард аст. Не, як сомон сенам, ки 100 сомони ман кади рост мебиёд ҳамун чиз. Баракаш дигар ба қавли очаҳои пештаре. аз ҳад зиёд дӯст медоред, аз он хотире ки дар ҳамон солу замонҳо аз байни ин қадар мардҳои тоҷик ба ягон беморӣ, ба ягон мушкилӣ, ба ҳеҷ чӣ нигоҳ накарда шуморо ба ҳамсарӣ қабул кардан ба ин хотир ё ин ки дигар асос дорад? Не, ин албатта ки ин тақдири насиби мост. Ин дар дасти мо нест. Ино масалан метавонистанд дигар каса гиранд ё ман метавонистам ба дигар кас шавҳар кунам, лекин тақдири мо ки Аллоҳ аз азал бо ҳам пайваст кардааст, барои ҳамин мо оила доштем аввалаш. Баъд аз ҳад зиёд дӯст доштан не. Ман шояд дар дохили дар вориди оила шояд ба баъзе гапашон норозӣ мешавам. Фикри худама мехоҳам ҷорӣ кунам, қоидаи худама мехоҳам ҷорӣ кунам. Баъзан ҳамин ҳолато мешавад, ки дадаш ҳамаша нагӯйду. Он рӯзам шуд ки гуфтам олед. Не, вақти охир кам шудосу, чунки банд ҳадамоям. Дар ин масъала не, масъалаи дӯст доштан. донед ки масалан ҳамин шахсое ки публични мегӯем ку як каме шӯҳрат меёбанд ку амбитсияи хеле баланд доранд. ҳамин чиз ин масалан пинҳон нест, ки дар манам ҳаст, дар ҳамсарамам ҳаст. ҳамин чиз хеле ба ҳаёти мо масалан баъзан ҳолатое мешавад, ки сабаб мешавад барои муноқишаю ҷанҷолу баҳсҳо. Лекин ман якта чӣ гуфтам, як шарт мондагӣ, ки бояд дар зиндагӣ як кас паст ояд, лекин аниқ ман не. ҳамин шиёр кати пеш мерем де. ҳамин як кас бояд паст ояд, як кас бояд ҳаққуб гӯяд, ҳама ҳолатда, аксари ҳолатда, лекин ҳамина дон, ки аниқ ман не. ягон бор шумо ҳам ман ҳам не гуфтаги рӯзҳо ҳаст, яъне ки ман ҳам паст намебиём. аку ин хела кӯшишҳо ҳасту. Не, мо ҳамамо медонем, ки умуман зан бояд каме ба сабр бошаду каме пас биёяд нею, каме муросокор бошад. Лекин дар ҳолати мо асосан шавҳарам муросокортару, лекин ман кӯшиш мекунам, ки ҳамин гуфти ҳамин нокатӣ, ҳамин хоҳиши ҳамин нокатӣ амал кунам. Агар хоҳам ки рӯз бенав. ин шехӣ аст албатта. ин аз ҳад зиёд дӯст доштан аз ҳамин сабаб не. худаш дар оила вақте ки 5 сол 6 сол мегузарад, ин шавҳарама дӯст медораму барои ҳамин гуфтагишона мекунам, ё ки занама дӯст медораму ам ба эрка мекунам. ин дӯст доштан камтар нақши на он қадар муҳимро мебозад баъд аз 5-6 соли зиндагӣ. асосан дар ин ҳолат дастгирии ҳамдигар ва якдигарфаҳмӣ. ба хотири ки? Бо ҳаминам ба хотири ки? Ба хотири фарзандон. ба хотири он ки онҳо шуморо дида калон мешаванд, онҳо низ оиладор мешаванд. ана ҳамин фундаменти оиладории онҳо аз муносибати ману ҳамсарам сар мешавад. барои ҳамин ман агар хоҳам, ки фарзандони ман оиларо муқаддас донанд, ман агар хоҳам, ки муросокор бошанд, бояд инро нагӯям, нафаҳмонам, нишон диям. барои ҳамин баъзе ҳолатҳо мешавад, ки вақте ки фарзандонамон нестааст ё ки дари балкона мепӯшем, анамунҷа мо гапамое мегӯем. ва агар мебинам шавҳарам қаҳр карда истодаанд ё гапашон камтар баланд шуда истодааст, хотиррасон мекунам, ки дар паҳлӯи мо фарзандон аст, ё ки мегӯям маҳастихон 2 минут буро ман ҷеғ мезанам.
дар ҳамин ҳолат мо баҳси худумон мекунем, боз ҳеҷ чӣ набуде ки бо ин пеши фарзандамо ханда карда бо зиндагӣ мебарем. ин ҷавоб ба он саволтон буд ки аз ҳад зиёд дӯст доштан бошад барои ҳамин. яъне дар зиндагӣ гоҳ-гоҳ узрам мепурсед ҳамин хел новаста аз оне ки айби шумо аст ё Ако инаш дурӯғ нашавад, мумкин аст ман ҷавоб диҳам ин савол ба ин кас узр намепурсанд одатан. ҳеҷ кремин нагӯям. бошад бед кушоду равшан. Одатан узр намепурсанд. Мебахшӣ, аман гузашт ё узр хафа кардам, ин хел гап нест. Ино ноҳақ сахт гап зананам, ҳақ сахт гап зананам, ҳаргиз узр намепурсанд. Ин кас фақат мин ҳечи набудеги бо ин амин мебиёну мишгон инми вайми гуфта худашон мин номаълум карда гап задаам мегиранд. Ман ҳамин мефаҳмам ки узр пурсид оси не узр не ино хатогишона фаҳмидам ба фикрам мегӯя ҳаминам барои ман як чизе акун нағз дия. Лекин агар ҳамту шӯхӣ ба шӯхӣ бошад бахшиш мегӯям. Ами хеле маҷбурем ки ососта барномаи ба анҷом расонем. бо ҳаме хайру хуш мекунем. хоб ҳамин дар бораи ҷудошавӣ ки як навори шумо буд, як фикри худатон новобаста аз он биёед аз блогерӣ ба ҳаёти шахсӣ ба ҳаёти воқеӣ нигоҳ мекунем. ҳамин занҳо то кадом ҳад бояд тоқат кунанд? Чунки ҳар инсон ҳар гуна аст. Баъзе мардҳоро медонем ки масалан дар зиндагӣ пул кор намекунанд, баъзеашон ба май дода шудаанд, баъзеашон вақташонро бо ҳамсарашон. умуман то кадом ҳад бояд зан тоқат кунад бо ҳамсараш? акун оиди зан сабр кунад, ҳаминро гуфта метавонам ки инҷо мавзӯъ дар бораи он нафар занҳое нест ки масалан шавҳарашон майхора бошад, занад масалан ё хуштоманаш сахт хушунат кунад. Ягон зан қарздор нест ки ба ин тоқат кунад. Ина ман бо боварии комил гуфта метавонам. Гунаҳкорам намешаваду на дар назди қонун ва на дар дигар ҷо. ин фақат ба он занҳое дахл дорад ки фақат озод будан мехоҳанд. Масалан мехоҳанд ки ба гуфти худашон ин ҳамаи ин аз ҳаёти воқеӣ гирифта шудааст. Масалан як дугони дигараша вайрон мекунад. ё масалан мо умуман блогерҳо аксар вақт рӯзҳои хурсандӣ мои нишон медиҳем, хушбахтӣ мои нишон медиҳем. яъне ки ин талқин кардан ба онҳое ки хушбахтиро дар чизҳои майда ҳам бенанд. фарзандашон сиҳат саломат аст, шавҳарашон меҳрубон аст. Масалан баъзан нафароне ҳастанд ки мегӯянд ки ҳамин шавҳари шумо ягон бор шумои ҷанг кардагиме. албатта барои чӣ не, мо ҳама инсон ҳастем, ҳама мо аз мо хатогӣ мегузараду халос, мо беайб нестем. лекин ин хел намешавад ки фалон блогер масалан хушбахтона зиндагӣ мекунад ва аз шавҳараш ҷудо шудааст, барои ҳамин манам ҷудо мешавам, манам блогер мешавам, манам пулдор мешавам, буду сиять. ин гап хатост. ин гап ба инҳо умуман дахл надорад, ба он занҳое ки масалан шавҳарашон хушунади хонаводагӣ ҳаст. ин ба ин занҳо дахл надорад. ана ҳамин чиза хуб кардед ки пурсон шудед, чунки хеле шарҳҳо бобати ин мавзӯъ зиёд буданд. афсус ки баъзе аз блогерҳо ба ҷои оне ки насли навро ё наслҳои ҷавонро тарбия кунанд, баръакс баъди озод шудан як ҳаёту зиндагиро таблиғ мекунанд ки гӯё ин ки туям ҷудо шаву биё ҳамихе кайфу сафо карда гад, агар мо озод карда гӯем ҳамихе не. дар асл агар бинед ҳаёти онҳоро мо низ намедонем. онҳо чӣ гуна ҳаётро аз сар гузаронидаанд мо намедонем. масалан бо кадом сабаб онҳо ҷудо шудаанд ё ки ҷудо шудаанду боз аз нав оилаашонро идома доданд мо намедонем. барои ҳамин ба як кас тақлид кардан ё мана фалон чӣ ҳамихел шуд ку гуфтан, ин худаш кори хатост. чунки мо ақл дорем, мо ҳуқуқи интихоб кардан дорем. ин зиндагии мост. агар хоҳем мо метавонем дар 2 дақиқа ҷудо шавем ё ки дар 2 дақиқа бо ҳам боз наздиктар шавем. барои ҳамин ҳамон блогерое ки ҳамин чиза таблиғ мекунанд шояд аз алам бошад, шояд дар ҳақиқат онҳо аз шавҳари бад намегӯем акун аз зулми шавҳаро аз зулми хуштоман озод шуда бошанд. мо инро намедонем ку.
барои ҳамин ман танҳо аз ҷониби худам гап зада метавонам. ин хонаи истиқоматӣ 6 моҳ пеш 199 000 сомонӣ буд. имрӯз бошад 249 000 сомонӣ арзиш дорад. баъди 6 моҳи дигар 300 000 сомонӣ шуданаш мумкин аст. мо илоҷи бепешпардохт ва беқарзи бонкӣ пешниҳод мекунем. пешпардохти аввала дар ҷаҳон сохтмон 0 сомонӣ. бале маблағашро қисм месупоред. ҳамаш кушоду равшан. ин ипотека нест. ин рассрочкаи бефоиз дар микроноҳияҳои перспективии шаҳр. локин хонаҳои ба фурӯш нарафта кам монданд. дар комментария хона нависед ва мо мувофиқи маблағи шумо хонаи нав пешниҳод мекунем. худи ҳозир ҳаракат кунед. фардо шояд дер шавад. ҳозир аз ҳамин фаъол яъне актив мегӯем ку аз ҳамин фаъол будани инстаграматон худатон қаноатманд ҳастед ки дар давоми 1 сол ҳамин қадар натиҷа аз натиҷа худатон қаноатманд? агар ҳозир масалан 3-4 миллион бошад як моҳба, агар як нафар бошада ман қаноатманд будам, чунки анамун як нафар дар омада тамошо када лайки худаша ё комментарии худаша мемонад. ман умуман ба шумора нигоҳ намекунам. ҳозир рӯйхати арзиши хизматрасонии шумо ҳаст, яъне прайс мегӯянд ку ҳаста? ба ҳама ҳар хел. шароиташ ме нигоҳ кардем. ку занҳои хелда маҳмудхо, ман як фикра мегӯям, ин кор масалан бо мардум кор кардан ё хизмати мардум кардан ҳамин хел аст ки шумо ҳам ёру дӯсти зиёд доред, ҳам синф доред, ҳам курс доред, шояд ҳам хизмат доред, ошнотона ошношон ҳастанд. ин чиз дар мо як ҳолати маъмулӣ аст. бо занҳо чӣ хел аст? занҳо ҳам дугонаву хештабори зиёд косметика доранд, либос доранд. ман ҳамин чиза масалан ошкора гуфта метавонам ки фарз кардем ки фардо ягон маърака дорем, маъракаи хештаборо бо ягонҷо меҳмонӣ равем. ин ҳамсарам занг мезанад ба ягон хизматрасонии пухту паз ё масалан ягон ширинӣ занг мезанад, мегӯяд ки мо ба ҳамин як ширинии шумо дар кор, ягон хӯроки шумо дар кор, барои як лаган. он кас он тараф мешиносад ҳамсари мана, мегӯяд ки майляш мо шумо ба арзонтар метиҳем ё як хушрӯ карда сохта метиҳем. фақат ҳамина як ба ҳамин он касое ки ҳамин чи саҳифаи шуморо пайгирӣ мекунад, ба ҳамонҳо як маълум кунед ки ҳамин хел пухтупаз ҳаст. асосан кори мо бо ҳамин тарз пеш меравад. махсусан гӯем ки фалон хел мисли ҳолливуду голливуду балливуду намедонам ҳар куҷои дигар ихелак ҳоли мо ба он самти сатҳе нарасидем ки бояд гӯем ки нархномаи фалон блогер фалон кас фалон хел будааст. шукр ки як каме ба ҳамин самт рафта истодаем. ҳар кас масалан продюсери худаша дорад, роҳу равиши худаша дорад, лекин аз ҳамун доираи тоҷикӣ берун биромадан шароити мо сахт душвор аст. дар мо як калимае аст, рӯи хотир. ҳамин рӯи хотир дар хуну раги мо ҷорист, ин аз хуну раги мо намебарояд. нархномам бошадам ки ман фикр мекунам ба мардум хеле назик аст. ҳамон ба бемаълум метавон то муроҷиат кунед то он. хуб агар бо забони инстаграм гӯем, пости шуморо ҳамагон дида метавонанд ки чанд қадар аз назар гузаронид, яъне просмотр шудааст, дуруст? аммо сторисро дида намешавад ба ҷуз худатон. аз ҳама зиёдаш чанд қадар аз назар гузаронид, яъне просмотр мешавад сторисатон? аз ҳама зиёдаш 12-13 ҳазор шуда метавонад, аз ҳама камаш 4 ҳазор. аз ҳама камаш 4. лекин агар мобайнаша гирем, агар 8 ҳазор бояд гирад. ҳозирашро гуфта метавонед ки чанд қадар просмотр шудааст? ҳозираш ҳозир мебинем. ҳозир бенам яъне ки? ҳозир бинед. ҳозир манин як саволи иловагӣ то дидани шумо ҳамин iPhone 16 ба туфайли ҳамин блогерӣ? ина қиссаш аҷоиб аст. ҳозир амин последний сторисан гуфтаста? сторисе ки охирон сторисе ки ҳозир ман мондам пеш аз амин вай шудан. ним соат пеш, як соат пеш. 983 та. ҳозир ман бояд нишон диҳам истед. ҳозир мондам ку? ана 988 нафар давоми 88 шудааст. хуб, қиссаи ҳамин iPhone-ро як бор ба мо мегуфтед.
чӣ қисса дорад, чӣ қиссаи аҷиб дорад ин iPhone 16 Pro Max? камтар интизор мешудед 17-ро аввалин шуда дар дасти шумо медидед? не ин пештар шаврам ба ман тӯҳфа кардан амин зодрӯзам буд. гӯям нагӯям бас сабабаша як камихе ҳолат шудагӣ буд ки як кас хоҳиш карданд ки омда сторис кунед магазини шарф, видеообращение рекомендация кади кунед, ман шумова шарф тӯҳфа кунам гуфтам. хай асаби он ки ман он вақт вақтам зиёдтар буд, вақти холигим зиёдтар буд, корам камтар буд, озодтар будам, рафтам баъд видео гирифтам. Он вақт телефонам чанд буд вай? Ҳамин телефони мана як поколени майдаш буд. Ҳа, Samsung Note 10 Plus. Samsung буд. Ман видео гирифтам, кӯнаша додам. Ман видео гирифтам, баъд вай асаби он ки чанд борҳо ҳамун соҳиби магазин гуфтанд ки ман телефонам iPhone 15 барои ҳамин качестваш зӯр, фақат телефоншона яъне ки реклама карданд. Вақте ки ман сторис мекунам, гуфтанд ки ин качестви телефонатон қассои мана, сифати телефони шумо ҳамаи шарфои мана бенур кард гуфтанд. гарчанде магазинашон як ба ду буд, унҷа шарфо хай намегӯям аз куҷо, сифаташ он қадарам хуб набуд. Ман аз ин гуна сухан гуфтан худдорӣ кардам ки шарфи шумо безеб аст, асаби ки он ки маданияти мо каме фарқ мекунад. Он кас кушоду равшан гуфтанд ки сифати рангу бори шарфои мана безеб кард гуфтанд. Ман гуфтам хай шояд равшанӣ безеб буд, кам буд. Он кас гуфтанд ки аз ҳама мағозаи беҳтарини равшаниши зӯр мағозаи ман, яъне ки худро ҳамчун кӯдак рафтор кардан, нишон додан. Яъне ки ани ман беҳтарин, ани шумо паст, ани ман он ту, ани шумо ин хел. Баъд ман гуфтам ки унҷа бо забони русӣ мо суҳбат кардем. Ман гуфтам, вам не кажется, что вы ведёте себя как ребёнок? Гуфтам. Манам кушоду равшан гуфтам. Ман гуфтам, ин ман фикр мекунам бо ҳам ҳамкорӣ баҳс кунем, тамом. Ҳамун шарфҳое ки ман гирифта будам ман бармегардонам, сторисҳои удалит мекунам гуфтам. Баъд ин вай кас гуфтанд ки ба ҷои ин хел гап задан телефони дуруст гирид немӣ гуфтам. Одатан ман ин гуна мана шавҳрамам, шумоям худтонам хуб медонед ки ман ин гуна шахс нестам ки анамун чизу чораш ба нигоҳ када ё ҳамун афту андомаш ба нигоҳ када ман бо кас гап намезанам. Умуман ин хел хислат надорам. Ё анамун чизаша гуфта иззатдорию, чизаша гуфта пас намезанам. Ман намин чиза гуфтам. Мутаассифона, к сожалению, гуфтам, вы, оказывается, такой человек. Одама чизаш ба нигоҳ када муносибат мекардед гуфтам. боқи дигар ҳечи нагуфтам. Тамом ба ҳамин суҳбати мо сабаб шуд ки соҳиби iPhone суҳбати мо анҷом ёфт. Башам нахустин бор ба шавҳарам яъне ки жалоба када, шикоят када гуфтам ки ана михе гап шуд. Баъд ино гуфтанд ки ана ҳамин ба ту мотиватсия шуд ки сахт кор кунию iPhone гирӣ. Баъд аз расо як моҳаш дар рӯзи зодрӯзам худашон беам сахт расид ин гап. Рӯзи зодрӯзам ҳамин iPhone-о тӯҳфа карданд. Баъд ман аёдам намебарояд, ин кас хеле мотиватсияи зӯр додан, гуфтанд ки дадаш ин фалон қадар пул, ин қимат. Гӯям гуфтанд ки ҳеҷ гап не, ҳоли ҳамихе рилсо кунӣ ки пули якта рилсат ба iPhone мегирӣ гуфта. ҳамин хеоли мухлисое пайдо мешавад ки дар ҳамин ҷода ё масалан ҳаводорое пайдо мешавад. Шояд барои ҳамту рафтан ба он мағозааш ба ту як iPhone тӯҳфа мекунам. хай орзуи хуб кардан бад неку. худо мегӯем ки ягон нафар боз ҳамин Samsung-и шумоям айб кунаду он нафар як ҷавоб гардонад. Шумо намедонед баъзан ҳолатҳои ҳамихе нағз видео мегирад ки ман дар интихоби телефон ба ман ҳамин Samsung хуб аст, чунки мисли iPhone инҷиқ нест. боз мегӯям ки ҳамин мошина моям ягон кас айб кунад буд. ҳозир чанд вақт шуд бо ҳамон чанд вақт шуд, дуруст. Opel Vectra-и беҳамто. хуб агар дар умум гӯем, мана ҳарду як оила ҳастед, ҳамин ягон орзуе ҳаст ки мақсад дар дили ҳардуятон бошад. Як орзуе ки дар дили ҳардуятон.
ҳамин вақте ки мо нав оиладор шудагӣ будем, мо дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекардем. Ман дафъи гузашта гуфтагӣ будам. Унҷа хонамо хонаи иҷора буд. Ана ҳамон вақто бисёр мо орзу мекардем ки соҳиби хонаи заминокӣ шавем. Худамо замин гирифта хона пӯшем. ҳамин чиза бисёр орзу мекардем ва хушбахтона имрӯзҳо аз паи ҳамин орзуҳо ҳастем. барои ҳамин мошинаҳои нав карда наметавонем. ҳашар кита шудааст. хай оянда боз агар насиб бошаду фарзандо зиёд шаванд, агар ҳар якташ ба хиёламо хона алоҳида кунем. хай биёед орзуя ин хел кунем ки масалан барномаи навбатия баҳори оянда гӯем шояд тира моҳи ояндаи бадериш дар ҳамон ҳавлии нав бунёди обод шудааст. бунёд шуда истодааст. Бале. ҳамонҷо баъд барномаи шуморо сабт кунем. Ин хел орзуя ба ин шакл гирем нақсара. худованд ба ҳамон рӯзҳо расонад. раҳмат ки дар паҳлӯи мо будед давоми ин қадар вақт не нагуфта омадед. барнома яктарафу дар зиндагиву ҳаёту рӯзгор ҳамдигарро бисёр дида истем ило. саломат бошед. бинандагони азу арҷманд, то ин дам дар суҳбати мо буданд хоҳари азизи мо Мижгонаи Мирзо бо ҳамсарашон Фарзон Муҳаммадӣ. Хуш омадед як бор дигар.